муждаи нав аз Штатҳои Муттаҳидаи Америка. Санаи 13 августи соли 2024 Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид пешниҳоди навбатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳти унвони 10-солаи амал барои илмҳои криосфера 2025-2034-ро бо иттифоқи оро қабул намуд. мақсади қабули қаднома пешбурди ҳамкории илмии сатҳи ҷаҳонӣ бахусус тавассути баргузории таҳқиқот ва мониторинги илмии алоқаманд ва талошҳои рушди устувор дар доираи захираҳои мавҷуда барои ҳалли мушкилоти марбут ба обшавии пиряхҳо ва тағйирот дар криосфера арзёбӣ мешавад. 10-солаи амал барои илмҳои криосфера 2025-2034 дар асоси пешниҳоди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Фаронса аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон дар Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул карда шуд. дар қаднома аз тамоми ҷонибҳои манфиатдор талаб шудааст ки дар ҳама сатҳҳо тавассути пешбурди фаъолияте ки ба баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ дар бораи 10-сола ва аҳамияти пиряхҳо, барф ва ях дар низоми иқлим ва гидрологӣ, инчунин таъсири иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва экологии он табодули таҷриба ва донишҳои беҳтаринро ба роҳ монанд. Санаи 13 августи соли ҷорӣ аз ҷониби Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид як қадномаи нав оид ба эълон намудани 10-солаи амал барои илмҳои криосфера 2025-2034 қабул гардид, яъне бо иттифоқи оро қабул гардид. ва ҳадафи асосии ин ташаббус ки аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Ҷумҳурии Фаронса пешбарӣ гардида буд, аз он иборат аст ки яъне саҳми фаъолияти илми таҳқиқотӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ бояд пурзур карда шавад, ҳамзамон ҷиҳати мониторинги пиряхҳо, ҷиҳати яъне омӯзиши тағйирёбии криосфера дар сатҳи байналмилалӣ бо тавассути ташкили таҳқиқотҳои муштарак яъне пурзур карда шавад. Инчунин ҷиҳати огоҳондани ҷомеаи ҷаҳонӣ барои ҳалли мушкилоти яъне обшавӣ бо сурати пиряхҳо яъне нигаронида шудааст. албатта дар ин самт Ҷумҳурии Тоҷикистон як мавқеи хеле бузург дорад, чунки агар барои аҳамияти ин ташаббус барои ҷониби Тоҷикистон арзёбӣ кунем, бояд ҳаминро таъкид намоем ки тамоми дарёҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашмаи ғизогирии онҳо пиряхи барфӣ ё барфи пиряхӣ маҳсуб меёбад. аз ин рӯ яъне анамон даврияти гидрологии дарёҳои Тоҷикистон маҳз аз ҳолати криосфера вобаста аст. барои ҳамин ин ташаббус як ташаббуси хеле муҳим арзёбӣ мегардад ва барои ҳалли яъне мушкилоти обшавӣ бо сурати пиряхҳо яъне ин ташаббус нигаронида шудааст. дар ин қаднома аҳамияти ташаббусҳои марбут ба криосфера барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор ва татбиқи 10-солаи байналмилалӣ амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дарҷ гардида аз ташаббусҳои Тоҷикистон оид ба даъвати конфронси байналмилалӣ бахшида ба ҳифзи пиряхҳо дар Душанбе дар соли 2025 истиқбол карда шудааст. дар шароити дигаргуншавии иқлим ва раванди ҷаҳонишавӣ агар аз якҷониб ҳамовозии ҷомеаи ҷаҳон ба ин ташаббуси Тоҷикистон аз нуфузи рӯзафзуни давлат дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат диҳад, аз ҷониби дигар Тоҷикистон ҳамчун кишвари соҳиби истиқлол дар раванди дигаргуншавии иқлим барои таъмини ҳаёти осудаи башарият нақши муҳим мегузорад. Ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон марбут ба оби иқлим дар даврони истиқлолият яъне пешниҳод гардиданд ва ин ман фикр мекунам ки танҳо самараи истиқлоли давлатӣ буд ки мо тавонистем таҳти сарварии пешвои муаззами миллат Ҷумҳурии Тоҷикистонро тавассути анамин ташаббусҳо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба гӯем дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намоем ва нуфузи Тоҷикистонро боз ҳам баланд бардорем. бо шарофати истиқлоли давлатӣ, оромии сартосарӣ ва ташаббусҳои роҳбари давлат ба нақши Тоҷикистон ҷиҳати ҳалли мушкилоти сайёра баҳои баланд дода мешавад. соли 2003 солиёби тоза, солҳои 2005-2015 10-солаи амалиёти об барои ҳаёт, соли 2013 соли ҳамкории байналмилалӣ дар соҳаи об, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, солҳои 2018-2028 ва соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз ташаббусҳои асосии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. аз 5 ташаббусе ки ҷониби Тоҷикистон яъне ба ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод гардида буд, даҳҳо чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ дар пойтахти азизамон баргузор гардиданд.
ҷиҳати ҳалли мушкилоти соҳаи обу иқлим қарорҳо қабул гардиданд ва ҷомеаи ҷаҳонро пеш аз ҳама водор намуданд ки ҷиҳати ҳалли ин мушкилоти башар яъне чораҳои амалӣ андешанд. албатта саҳми ташаббусҳои ҷониби тоҷикистон дар он асос меёбад ки пеш аз ҳама ташаббусҳои ҷониби тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим ин барои эмин нигоҳ доштани ҳаёти минбаъдаи инсоният барои нафъи аҳли башар нигаронида шуданд. дар арафаи таҷлил аз ҷашни солгарди истиқлоли давлатӣ қабули қадномаи нав таҳти унвони 10-солаи амал барои илмҳои криосфера 2025-2034 дар маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз обрӯи рӯзафзун ва эътирофи мақоми баланди Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат дода, ҷомеаи ҷаҳонро ҷиҳати пешбурди ҳамкориҳои илмӣ тавассути гузарондани таҳқиқот ва талошҳои рушди устувор барои ҳалли мушкилоти марбут ба обшавии пиряхҳо ва тағйирот дар криосфера муттаҳид мекунад. наврӯзшоҳи азизулло, Фарҳоди Восеъ, Умеди Қаём, Ахбор.